Амбасти барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазоратҳои корҳои хориҷӣ, мудофиа, корҳои дохилӣ, кишоварзӣ, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик тағйироти кадрӣ амалӣ намуданд. Бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Сафарзода Ҷамшед ва Абдуллозода Саид Асрор ба вазифаҳои масъули ҳайати фармондеҳии Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Асозода Нуралӣ муовини якуми вазири кишоварзӣ таъин карда шуданд. Бо амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумъазода Маҳмуд, мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, Салимзода Салим, сардори раёсати кишоварзии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Давлатзода Зулфия, сардори раёсати рушди иҷтимоӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Амирзода Маҳмуд, сардори раёсати рушди инфрасохтори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Қодирзода Саязам, сардори шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Арабзода Хуршед, сардори корхонаи воҳиди давлатии таъмиру сохтмонӣ назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Раҳимзода Тоҷиддин, муовини сардори раёсати рушди инфрасохтори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Собирзода Фарҳод, директори корхонаи воҳиди давлатии комплекси табъу нашри Шарқи озоди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд. Бо амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар хизмати давлатӣ Вализода Одинашоҳ аз вазифаи сардори шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Абдуфаттоҳзода Гулҷаҳон аз вазифаи сардори раёсати рушди иҷтимоӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуданд. Дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои намояндаи ваколатдори Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди Маркази минтақавии ҳамоҳангсозии иттилоотии Осиёи Марказӣ оид ба мубориза бо муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсҳои онҳо, сардорони шуъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон ва ноҳияҳои Варзобу Тоҷикобод, муовини аввал ва муовинони сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, комиссарони ҳарбии ноҳияҳои Кушониён ва Леваканти вилояти Хатлон, ноҳияи Шаҳрина ва ноҳияи Зафаробод, Спитамен ва Ашти вилояти Суғд ва директори гурӯҳи татбиқи лоиҳаи кам намудани талафоти нерӯи ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик, кадрҳои ҷавону соҳибтахассус ва дорои таҷрибаи роҳбарӣ таъин карда шуданд. Зимни суҳбат бо кадрҳо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба кору хизмати софдилонаю содиқона дар мадди аввал гузоштани манфиатҳои давлату мардуми Тоҷикистон, ҳифзи шоиста аз манфиатҳои ватан дар арсаи ҷаҳонӣ, таъмини волояти қонун, тарбияи кадрҳои ҷавон, аз худ намудани забонҳои хориҷӣ ва техникаю таҷҳизоти муосири соҳавӣ ва баландбардоштани омодагии доимии қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҳидоят намуданд. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амороти Муттаҳидаи Араб озод намудани Шарифӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарифӣ Баҳодур Маҳмудзода бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амороти Муттаҳидаи Араб ва ҳамзамон сафири фавқулода дар мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар шоҳигарии Баҳрайн озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия озод намудани Гулов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Гулов Ашрафҷон Шералиевич бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024.
фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи фармондеҳи қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Сафар Ализода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Сафар Ализода Раҳмонали Давлат аз вазифаи фармондеҳи қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 августи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тайёрии ҷангӣ озод намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Ҷамшед Сафар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тайёрии ҷангӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуфаттоҳзода Гулҷаҳон Абдуфаттоҳ бо сабаби ба кори ба нафақа баромадан аз вазифаи сардори раёсати рушди иҷтимоӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Вализода Одинашоҳ бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи мудири шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросим дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Амирзода Маҳмуд Ҳамид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати рушди инфрасохтори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Файзуллозода Қурбоналӣ Бобоҷон аз вазифаи директори корхонаи воҳиди давлатии комплекси табъу нашри Шарқи Озоди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амороти Муттаҳидаи Араб таъин намудани Гулов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Гулов Ашрафҷон Ширалиевич сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амороти Муттаҳидаи Араб таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фармондеҳи қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Сафарзода Ҷамшед Сафар фармондеҳи қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 августи соли 2024 дар бораи муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тайёрии ҷангӣ таъин намудани Абдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Абдуллозода Саид Асрор Саид муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тайёрии ҷангӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 августи соли 2024 дар бораи муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Асозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Асозода Нуралӣ Маҳмадулло муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷумазода Маҳмуд мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Зулфия Давлат сардори раёсати рушди иҷтимоӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024.
амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Салимзода Салимзоир сардори раёсати кишоварзӣ ва ҳифзи муҳити зисти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Амирзода Маҳмуд Ҳамид сардори раёсати рушди инфрасохтори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Раҳимзода Тоҷиддин Сафаралӣ муовини сардори раёсати рушди инфрасохтори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Қодирзода Саязам Толиб мудири шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 16 августи соли 2024 дар бораи директори корхонаи воҳиди давлатии таъмиру сохтмони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Арабзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Арабзода Хуршед Сайвалӣ директори корхонаи воҳиди давлатии таъмиру сохтмони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Собирзода Фарҳод Абдураҳим директори корхонаи воҳиди давлатии комплекси табъу нашри Шарқи озоди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 августи соли 2024. мавзӯи дигар. имрӯз дар шаҳри Душанбе озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе дар соли 2023 ҷанбаст гардид. озмун аз рӯи 15 номинатсия доир гардида ғолибону иштирокчиён бо диплом, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сарфароз гардонида шуданд. гузориш дар ин хусус. соҳибкори муҳаррики иқтисодиёт ва соҳибкорон нерӯбахши ин муҳаррик ҳастанд. ин аст ки дар мамлакат барои рушд бахшидани фаъолияти соҳибкорӣ тадбирҳои судманд амалӣ мешаванд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе низ ба рушди фаъолияти соҳибкорию дастгирии давлатии соҳибкорон таваҷҷӯҳи зарури равона менамояд. ин нуқта дар маросими қадрдонии ғолибони озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе дар соли 2023 ки имрӯз дар сатҳи баланд баргузор гардид зикр шуд. тавре иттилоъ дода шуд озмуни мазкур дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе бо назардошти саҳми арзандаи соҳибкорӣ дар ғанӣ гардонидани бозори истеъмолӣ ва бюҷети пойтахт баланд бардоштани манзалат ва нуфузи соҳибкорон дар ҷомеа ҳамасола доир карда мешавад. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе вобаста ба иҷрои қарораи шаҳри Душанбе дар бораи баргузории озмуни соҳибкори беҳтарин шаҳри Душанбе даври дуюм ҷанбаст карда истодааст ки мақсади асосии ҳавасмандгардонии соҳибкорон қадршиносии онҳо вобаста ба саҳми онҳо дар рушди пойтахт мебошад. айни замон дар шаҳри Душанбе зиёда аз 46 000 соҳибкор фаъолият мекунад ки бевосита саҳми онҳо дар рушди иқтисодиёт дар пешравии даҳам дар соҳаҳои мухталиф аз ҷумла саноат, хизматрасонӣ, сайёҳӣ ва дигар соҳаҳои соҳибкорӣ саҳми арзанда дошта ҳамавақт баҳри ташкили корхонаҳои нав, ташкили ҷойҳои корӣ вобаста ба воридоти технологияи муосир саъю кӯшиш мекунанд. маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе дар соли 2023 бо мақсади баланд бардоштани манзалат ва нуфузи соҳибкорон дар ҷомеа, таблиғи дастовардҳои бунёдкоронаву созандаи онҳо, дастгирии ҳамаҷониба ва ҳавасмандгардонии ҷиҳати рушди минбаъдаи соҳибкорӣ дар шаҳри Душанбе ташкил гардида, он бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар натиҷаи баргузорӣ ва ҷанбаст бо як шукӯҳу шаҳомати хос баргузор шуд. дар идомаи суханрониҳо масъулин ҳамзамон ҳадафи баргузории озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе дар соли 2023-ро таблиғи дастовардҳои бунёдкоронаву созандаи онҳо, дастгирии ҳамаҷониба ва ҳавасмандгардонӣ бо мақсади рушди минбаъдаи соҳибкорӣ дар шаҳри Душанбе, муҳайё намудани шароити мусоид барои ҷалби сармоягузорони ватанӣ ва бо ин роҳ қадрдонӣ намудани беҳтарини соҳибкорон арзёбӣ карданд. дар фарҷоми маросим намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тамоми ғолибон ва иштирокчиёни фаъол озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе дар соли 2023-ро барои соҳиб гардидани
расидан ба диплому ҷоиза ва сипосномаҳо шод бош гуфта изҳори умедворӣ намуданд ки бо пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ ва таъсиси ҷойҳои бештари корӣ боз ҳам саҳмгузорӣ менамоянд. Дар интиҳо ба хотири болидахотирии иштирокдорон барномаи фарҳангӣ пешкаш гардид. ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳудуди ноҳияи Қубодиён корҳои бунёдкорӣ густариш меёбанд. Аз ҷумла сокинони деҳаи қиёти ҷамоати деҳоти Носири Хусрав тасмим гирифтанд ки роҳҳои маҳаллии ҳудуди деҳаашонро мунфарш ва чароғон намоянд. Дар назар дошта шудааст, ки бо ташаббуси шахсони ободгар беш аз 4000 метр роҳҳои маҳаллӣ асфалтпӯш карда мешаванд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон Шаҳлой Аҳмадхон ва Толибҷон Сайфов. мусаллам аст ки роҳ дар ҳама даврузамон воситаи наздик кардани мардум ва пайвандгари дилҳо буду ҳаст ва чунин хоҳад монд. тавассути роҳ сокинон метавонанд аз ҷое ба ҷои дигар сафар карда барои ҳалли масъалаҳои рӯзмарраи худ кӯшиш намоянд. аҳолии деҳаи қиёти ҷамоати деҳоти Носири Хусрави ноҳияи Қубодиён ҳамарӯза барои ба маркази ноҳия омадану иҷрои масъалаҳои рӯзмарраашон душворӣ мекашиданд. хушбахтона имрӯз шодию хурсандии онҳо ва нафароне ки ин роҳи пайвандгаре ки деҳаро ба маркази ноҳия ву маҳаллаҳои дигар мепайванданд убур месозанд беҳудуд аст. зеро қаблан ҳолати роҳ тамоман вайрону чуқуракҳои зери таъсири барфу борон ба вуҷуд омадааш нигаронкунанда буд ва айни замон аз вайрону валангории роҳ дигар ҳеҷ осори қариб ки намондааст. бо дастгирии ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат имрӯз дар ноҳияи мо тамоми гӯем ки роҳҳои маҳаллӣ мунфарш шуда истодааст. баъзиҳошон шудан бо ина идома доранд ки дар он саҳми худи сокинони деҳа соҳибкорони бурунмарзӣ аз ҳамин деҳа дар муҳоҷират ҳастанд давлатҳои хориҷа соҳибкорӣ карди машғуланд. як-ду нафар шахсоне буданд ки бояд ҳаҷ мерафтанд маблағи харҷи сафарро ба худи ҳамин роҳ сарф кардам. чихел ки мебинен имрӯз сокинони деҳаи мо бо дилгармӣ дар ин корҳои хайр саҳм гузошта истодааст ва фаъолона иштирок доранд. баробари мунфарш намудани роҳҳои маҳаллӣ мо дар оянда нақша дорем роҳҳои маҳаллиро чароғон намоем. ҳаминҷа 10 солҳо ҳаст ки мардум зиндагӣ ба сар мебарад, лекин ихтило роҳҳо набуд. роҳҳо ҳамаш ҳамин лою обу ҳамин қати мардум мактаб мерафтанд, дигар корҳо мерафтанд. мисол гӯем ки мана мактаб синфҳои майда, синфҳои ибтидои мактаб меравад, бисёр душвор буд барои. ҳозир ҳаракат кардем, мушкилиҳо бартараф кардем. ҳозир қарибан 2 километр мо фаҳша кардем. баъди 2 рӯз мо итмом мерем, ба охир мерасонем мунпуширо. ду тарафи роҳа 1 метр 1.5 метр бо роҳи пиёдагард кунем. роҳҳои мо хеле таъмирталаб буд. мо хостем ки сокинони ҳамин деҳаи хати маслиҳат кардем роҳҳоро таъмир кунем. гуфта ин авози хеле ки дидаистед ҳама каса сарҷам омада ҳашар биромада ин роҳҳоро соз кардаистем. мо мардум хеле хурсанд ҳастем ки ин деҳада ободонӣ шидаисте. кӯшиш мекунем ки як гӯшаи ватанро обод кунем. имрӯз тавре ба назар мерасад сокинон ба гармии ҳаво нигоҳ накарда барои сари вақт сомон додани мунфаршкунии ин қитъаи роҳ сафарбар карда шуда бо суръати баланд ва риояи қоидаҳои роҳсозӣ танҳо бо истифода аз маҳсулоти ватанӣ қисми бештари корҳои ба нақша гирифташударо дар сатҳи хуб анҷом дода истодаанд. ҳамзамон дар идомаи кор роҳбарияти ноҳия аз рафти мунфаршкунии роҳ дидан намуда ба кори роҳсозон баҳои баланд доданд. зимни суҳбат бо сокинони маҳалла аз иқдомҳои созандаву бунёдкоронаи сокинони маҳал дар солҳои охир ёдовар гардида роҳсозиву ободониро кори савоб бар нафъи аҳли ҷомеа арзёбӣ намуданд. зикр рафт ки саҳми соҳибкорону фарзандони баномуси маҳаллаи қиёт ки дар пайравӣ бо сиёсати дурбинонаи пешвои миллат роҳу пул иншооти иҷтимоиву маишӣ месозанд ва дар хизмати ҳамдиёрон қарор медиҳанд бориз унвон мешавад. дар баробари ин ҳама ободкориҳо сокинони деҳа азм доранд ки ду тарафи роҳро қубурҳои обгузар насб карда барои боз ҳам фароҳам овардани шароити рӯзгори мардум пулҳои хурдакак сохта ба истифода диҳанд.
با اطلاع مسئولین در سال روان اقدام راهسازی در دهه‌های همسایه نیز عملی گشته. طبق نقشه باید راه‌های محلی پورا منفرش کرده شود. البته همه این موفقیت‌ها ثمره استقلالیت دولتی عنوان شده. مردم در برابر بهتر نمودن سطح روزگاری خویش همزمان در آباد و زیبا نمودن جای محل اقامت خود سهمگذاری نموده ایستادند. اهالی از روبریت ناحیه و راهسازان اظهار منتداری نموده باور می‌کنند در اتحادی و سرجمعی 35 سالگی استقلال کشور را با دستاوردهای بزرگ استقبال خواهند گرفت. گزارش شهلای احمد خان طالب جان سیفوف بر برنامه اطلاعاتی نوید از ناحیه قبادیان. коргоҳи дузандагии ҷаҳоноро яке аз муассисаҳои асосии истеҳсолкунандаи сару либоси мактабӣ дар шаҳри Исфара ба шумор меравад. ҳамасола қисми бештари талаботи хонандагон ва омӯзгорони шаҳри Исфараро бо либоси мактабӣ ҳамин корхона таъмин мекунад. кормандони коргоҳ то имрӯз бештар аз 70% фармоиши мизоҷонро иҷро карданд ва тасмим доранд ки то фарорасидани соли нави хониш нақшаи ба уҳда доштаашонро пурра анҷом диҳанд. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. дар шаҳри Исфара дар доираи омодагӣ ба соли хониши нав ки боиси қаноатмандӣ хоса аст ки пас аз таваҷҷӯҳи хосаи роҳбари давлат ва вазорати маориф ба ҷорисозии либоси ягонаи мактабӣ дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ва ба ин раванд ба таври фаъол ҷалб карда шудани корхонаҳои дӯзандагии ватанӣ интихоб ва харидории саруи либос ба фарзандон барои волидайн дар қиёс бо солҳои пешин ба кори нисбатан содда табдил ёфтааст. корхонаи дӯзандагии ҷаҳоноро ба туфайли ҷаҳду талош дар самти омӯзиши талаботи бозор, татбиқи ихтироотии ахири тарроҳони муосир дар фаъолияти ҳамарӯза ва омӯзиши он бо санъати тарроҳии миллӣ дар муддати кӯтоҳ тавонистааст ки мизоҷони зиёди доими худро пайдо кунад. масалан дар ҷаҳоноро барои муаллимон низ либосҳои зебову шинам омода мекунанд ва ин иқдом теъдоди муштариёни корхонаҳоро афзун намудааст. ҳоло коргоҳи ҷаҳоноро бо шӯъбаи маорифи шаҳри Исфара шартнома имзо кардааст ва сари вақт бо сифат ба иҷро мерасонад, мегӯяд сарвари коргоҳ. корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ғуломов сехи дӯзандагиаш ҷаҳоноро соли 2015 таъсис ёфтасту дар он 12 нафар занони хонашин ба кор таъмин шуданд. бо раёсати маорифи шаҳри Исфара зиёда аз 12,500 шартнома бастем. мо ҳамаи шартномаи худро то охир ба итмом мерасонем. коргоҳи дӯзандагии ҷаҳоноро бо шӯъбаи маорифи шаҳри Исфара шартнома имзо карда шудааст ки то ин дам 70% корҳо ба анҷом расонида шудаанд. ҳамасола дар Тоҷикистон 18 август ҳамчун рӯзи касбии табибон ҷашн гирифта мешавад. ба ин муносибат дар ҳамаи муассисаҳои тандурустии мамлакат ҳар сол чорабиниҳои гуногуни ҷашнӣ баргузор ва фаъолони соҳа қадрдонӣ карда мешаванд. ҳамин гуна як ҷамъомади тантанавӣ дар беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара баргузор гардид. муассисаи давлатии беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара тӯли 10 сол мешавад ки дар самти таъмини солимии ҷомеа саҳми муносиб мегузорад. беморхона дорои имкониятҳои маҷмӯи ташхису табобат буда дар як вақт ба 150 нафар эҳтиёҷманд хизмати тиббӣ расонида метавонад. ин муассисаи тиббӣ дорои 18 шуъба ва бахш аз ҷумла шуъбаи бемориҳои дил, узвҳои дарунаи калонсолон ва наврасон, пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон, ҷарроҳӣ, бемориҳои амрози занона, таваллуд, шуъбаи наҷот ва баъди ҷарроҳӣ, нуқтаи шикастабандӣ, озмоишгоҳ, тавонбахшӣ, бахши ташхиси нурӣ ва ултрасадо буда кормандони соҳа ба маризону корафтодагон хизмати тиббӣ мерасонанд. беморхонаи мо дорои таҷҳизотҳои замонавӣ мебошад. аз он ҷумла ангиограф, компютери томографӣ, узиҳои доплерӣ ва дигар таҷҳизотҳое ки дар тандурустии замона ва солимии ҷомеа ҷавобгӯ мебошанд доро аст. дар шӯъбаи мо дастгоҳи ангиограф дорем ки барои муайян кардани бемориҳои ишемиявии дил, инчунин барои бемориҳои ниҳоии дил истифода бурда мешавад. дастгоҳи ангиограф ин дастгоҳе мебошад ки барои стандарт тиллоии муайян кардани бемории ишемиявии дил мебошад.
чорабинӣ бо шукӯҳе ки дар саҳни ин муассиса бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тандурустӣ ва 10-солагии фаъолияти ин беморхона баргузор гардид, дар он вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, роҳбарони донишгоҳу коллеҷҳои тиббии ноҳия ва табибон иштирок доштанд. иброз гардид ки соҳаи тандурустӣ ҳамчун самти асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ пешрафти бузург намуда, бо биноҳои замонавӣ, таҷҳизоти муосир, табибони таҷрибадору соҳибтахассус таъмин гардида, вазъи хизматрасонии тиббӣ рӯ ба беҳбудӣ овардааст. мавриди зикр аст ки муассисаи давлатии беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара аз моҳи марти соли 2014 фаъолияти худро оғоз намуда, дар ин муддат бо ҷалби мутахассисони баландихтисоси касбӣ дар заминаи бои базаи моддию техникӣ марҳила ба марҳила ба дастовардҳои замони муосир ноил гардид. дар беморхонаи мо он ҷарроҳиҳое ки мегузаранд, бештари онҳо якумин маротиба мебошанд. аз қабили пайвандсозии гурда, ҷарроҳиҳои реконструктивии пластикӣ, ҷарроҳиҳои лапароскопӣ, аз қабили аппендектомияи лапароскопӣ, холецистектомияи лапароскопӣ, гемиколектомияи лапароскопӣ мебошанд. дар идомаи ин ҷамъомад як қатор табибони муассисаи давлатии беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара бахшида ба иди касбияшон аз ҷониби масъулини вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо нишони сарисинагии аълочии соҳаи тандурустӣ сарфароз гардонида шуданд. ҳамчунин барои хизматҳои софдилона ва фаъолияти назаррас қисме аз табибони ин муассисаи тандурустӣ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара қадршиносӣ гардиданд. суруду таронаҳои дилнишини аҳли фарҳанги ноҳия ки тараннумгари меҳру садоқат ба ватан ва истиқлолу ваҳдат буд, анҷомбахши чорабинии имрӯза гардид. Салоиддин Неъматов барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. бо мақсади мусоидати фаъолона дар татбиқи як ҳадафи муҳиму стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ, кишоварзону сокинони шаҳри Левакан заминҳои хоҷагӣ ва қитъаҳои назди ҳавлигиашонро оқилона истифода мебаранд. ҳамзамон кишоварзони ин шаҳр ба хотири баланд бардоштани сатҳи рӯзгори худ усулҳои манфиатбахши кори хоҷагидориро пеша карданд. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. рушди кишоварзӣ ва аз ин ҳисоб болоравии сатҳи зиндагии мардум аз муносибати оқилона ба замин вобаста аст. бо ҳамин мақсад сокинони шаҳри Левакан хоҷагиҳои деҳқониву ҷамъиятӣ ҳамчунин қитъаҳои назди ҳавлигиашонро низ самаранок истифода бурда барои таъмини эҳтиёҷоти оилаи худ дар он ҳама намуди маҳсулоти кишоварзиро кишту парвариш менамоянд. дар шаҳри Левакан 1770 гектар заминои кишоварзӣ аст. мо дар майдони 1030 гектар кишти пахта гузарондем, дар майдони 40 гектар картошка, дар майдони 30 гектар пиёз ва дар майдони 75 гектар полезиҳо ва дигар намуди сабзавотҳо киш кардагӣ. мо аз кишти асосӣ мана ғалодона дар майдони 120 гектар буд ки 40-45 сентнери ҳосил ҷамъоварӣ кардем. мана аз пиёз бошад то 350-400 сентнери ҳосил ҷамъоварӣ шуд. аз картошка 150 то 200-250 сентнери ҳосил хоҷагидорон ҷамъоварӣ карданд. ҳосили бад набуд, хеле ҳосили хуб буд. нақшада мо дурнамое ки дар мо буд бар зиёдтӣ иҷро намудагӣ. айни ҳол бо дар майдоное ки аз картошка ва пиёз холӣ шудагӣ дар майдони 250 гектар кишти такрорӣ аз ҷумла ҷуворимакаи дон, лубигиё, мош ва дигар намуди зироатҳо киш кардагием. сокинони ҷамоати деҳоти гулистони шаҳр заминро сарчашмаи асосии таъмини рӯзгор барои оилаҳои худ дониста, ҳамзамон бо афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза саҳми арзандаи худро мегузоранд. шуғли асосии аҳолии ин деҳот кишоварзӣ буда, заҳматкашон дар заминҳои назди ҳавлигӣ ва ҳам қитъаҳои ёрирасон ба парвариши ҳама гуна зироатҳои кишоварзӣ машғуланд. масоати умумии хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммад миқдори 5 гектар 88 содиқ замин, аз ин 5 гектар 88 содиқ 5 гектараш кишти пахта мебошад. мондагиаш дар мавсими зироатҳои картошка, пиёз, кишти такрорӣ бошад
در جگاری دان 3 سال میکنیم. در کشت یکم ما کارتوشکا کش کردیم. حاصلنوکی کارتوشکا تا 200-250 سنتی حاصل گرفتیم. من حاضر جگاری دان قریب پخته رسیده است. من مثال بعد کشت تکراری ما کارتوشکا میکنیم، پیاز میکنیم. اگر مهنت کنی 3 حاصل به دست میآوریم. имрӯзҳо метавонд шоҳиди ҳол гашт ки ҳар як сокини ҷамоатҳои деҳоти шаҳри левакан истифодаи самараноку оқилонаи ҳарваҷаб заминро хуб ба роҳ мондаанд, зеро мардуми ин минтақа ҳама заҳматдӯсту меҳнатқаринанд. деҳқонон иброз медоранд ки ҳавои гарми моҳи равон барои ҳарчи зудтар пухта расидани маҳсулоти кишоварзии онҳо имконият додааст ва онҳо азм доранд ки рӯзҳои наздик дуюмин маҳсули дастранҷи хешро вориди бозорҳои маҳаллӣ гардонанду бо ин васила ҳам фоидаи соф ба даст оранд. پیامشون درج کردن نسبت کشاورزا گفته گذاشتن که کشاورزان ما خواجگیدارای ما الکی خودشان هم دهقان هم اگرونوم هم عالم هستند. از همه گفته‌های جناب عالی هم دهقانای ما یک روح الهام تازه گرفته با خواجگیداری سخت کار کرده که هر یک وجه زمین این ثمرانک استفاده می شود تا 2-3 حاصل و دست میارند. با سپارش رئیس شهر گروه‌های کاری اصول خانه به خانه وابسته شدگی ما هر روزه خانه به خانه از نزد حولگی‌ها با مردم صحبت‌ها می‌گذرانیم. زمین‌های نزد حولگی پر ثمرانک استفاده می‌شود. ذخیره دارند، از همه نمودی میوه‌جات، گندم هم دارند، مکه دان هم دارند، ماش هم دارند، لوبیا هم. همین ذخیره در کدام خانه اهالی نزد همین دهاتی میرای همه چیزا ذخیره هست. бо ҳамин мақсад кишоварзони шаҳри левакан вобаста ба имконоти мусоид, иқлим ва заминҳои корамиёбӣ дар фаровонии бозори истеъмолӣ ва дар маҷмӯъ дар иҷрои яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ масъул шуморида ҷиҳати афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ талош менамоянд. гузориши шаҳлои аҳмадхон, фирӯзҷон қурбонов барои барномаи иттилооти навид аз шаҳри леваканд. кишоварзони вилояти суғд имсол аз заминҳои кишткардаашон ҳосили фаровонро интизоранд, зеро аксар намуди зироатҳое ки имсол дар замин кишт карданд ҳосили фаровон дорад. дар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти зарзамин ва хистеварзи ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд кишоварзон асосан ба парваришу нигоҳубини сабзавот машғуланд. аз ҷараёни имрӯзаи корҳои саҳроӣ дар ин ду ҷамоат ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо мақсади саҳмгузор будан дар таъмини амнияти озуқавории кишвар имсол кишоварзони ноҳияи бобоҷон ғафуров дар майдони 1124 гектар парваришу нигоҳубини помидорро хуб ба роҳ монда то имрӯз 10874 тонна помидор ҷамъоварӣ ва дар бозорҳои вилояти ҷумҳурӣ пешкаши аҳолӣ намуданд. имрӯзҳо барзгарони ҷамоати деҳоти зарзамин ва хистиварзи ноҳияи мазкур ҳосили охирини помидорро ба фурӯш бароварда азм доранд ки ҳарчи зудтар ба кишти такрории зироатҳо шурӯъ кунанд. ҳамасола дар мавсими ҷамъоварии помидор ду шафати роҳи аз маркази ноҳия ба самти ҷамоати деҳоти зарзамин бозорро мемонад ки деҳқонон маҳсули меҳнати хешро бо нархҳои дастрас аз 1,5 то 3 сомонӣ ба фурӯш мебароранд. хоҷагии деҳқонии абдуғафур ҷабборов 10 гектар масоҳат дорад. барои самаранок истифода бурдани замин хоҷагии мо 3 гектар помидор киш намудем, 7 гектар пахта барои таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулоти озуқаворӣ исии худомои гузашта истодем. ҳозир помидорро ба тамоми ноҳияҳои ҷумҳурӣ содирот кардем. баъди ин ба итмом расиданаш помидор баъд кишти такрорӣ мегузаронем. раиси хоҷагии деҳқонии абдуғафур ҷабборов бо мақсади истифодаи самараноки замин ва дар як вақт рӯёндани ду ҳосил сари сол дар замини хоҷагӣ баробари шинондани кӯчати помидор кишти ҷуворимакаро низ гузаронида баъди ғунучини ҳосили ин зироатҳо барои кишти такрорӣ лӯбиёгиҳо ва караму шалғамро ба роҳ мондани аст. бино ба иттилои абдуазиз ҷабборов дар заминҳои хоҷагӣ навъи хушсифату серҳосили помидор ки аз федератсияи русия оварданд шинонида шуда аз ҳар гектар имкони гирифтани 80 то 90 тонна ҳосилро дошта ҳар яке аз саҳмдорон дар майдони 15 то 20 сотиқ
این نوع پامیدور را پرورش نگاهبین کرده و تا امروز از 12 تا 16 تن محصولات به دست آوردند. غیر از محصولات سبزوادی پامیدور و ها ما در خواجگی ما 7 گکتار کشتی پنبه‌دانه گذاردیم. من دیده ایستان حاصل شانده و کورک بسته ایستاده است. بغیر از پامیدور، بازرگانان خواجگی دهقانی بالازیکر در پرورش پخته نیز تجربه غنی داشته. در حدود این خواجگی سری سال در میدان 7 گکتار کشتی پنبه‌دانه گذرانده شده است که این زمان نشو و نمای خوب دارد. سال جاری موافق نوحی باباجان غفوروف در میدان 3266 از 3 گکتار کشتی زراعت‌ها گذرانده شده. از این مقدار در حدود خواجگی کشاورزی 27024 گکتار و حوله 3242 گکتار را تشکیل می‌دهد. در این دوره کشتی تکراری زراعت‌ها متشکلانه گذرانده شده. بازرگانان ناحیه در برابر استفاده عاقلانه زمین در تامین بازار وطنی با محصولات تر و تازه حصه نظر است دارند. рӯзи дуюм аст ки даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст дар мамлакат идома дорад. Ба маълумоти оморӣ имсол ба даври сеюми ин озмун 3716 довталаб роҳхат пайдо намуданд ва айни ҳол донишу маҳорати худро дар назди ҳакамон нишон медиҳанд. Аз ҷараёни баргузории ин озмун дар шаҳри Душанбе ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 100 қитъаю 100 ғазалу 120 рубоӣ ва дигару дигар дар маҷмӯъ осори аз баркардаи Фотима мебошанд ва ӯ мехоҳад бо ин ҳама доваронро исбот кунонад ки арзандаи гузариш ба даври ҷумҳуриявӣ мебошад. Фотима давоми 3 соли қаблӣ аз рӯи номинатсияи хондан ва аз бар кардани осори бачагона дар озмун иштирок мекард ва имсол тасмим гирифтааст ки аз рӯи номинаи хондан ва аз бар кардани осори адабиёти классикии тоҷик донишу малакаи худро бисанҷад. از این آزمون تأثیرات خیلی عمیقی برداشتم برای آنکه آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی خوانندگان حسی آنها را اول با کتاب دوستی بعد به شناختن فرهنگ تاریخ وادار می‌سازد. مثلا اگر اهمیت داده باشد کتاب‌های تاریخی ما 1001 شب، سیمبادنامه، سمک عیار و دیگر کتاب‌ها وقتی این کتاب‌ها را مطالعه می‌نمایی الکی می‌فهمی که گذشتگان ما یعنی چقدر در آن دوره زندگی می‌کردن، فرهنگ آن دوره چطور بود و همان سبک ایجادی شعر، سبک ایجادی غزل، سبک ایجادی رباعیات آن دوره از این دوره چی فرق دارد؟ новобаста аз он ки Фотима ҳамагӣ 2 рӯз қабл ҷарроҳӣ шуда буду чанд соат пеш аз беморхона рухсатӣ гирифтааст ва саломатиаш баъди ҷарроҳӣ на он қадар хуб аст. ӯ дар озмун фаъолона иштирок намуда ба қисми зиёди саволҳои ҳакамон ҷавобҳои дақиқ дод ва бо қироати хубуру навозаш ҳамагонро дар ҳайрат гузошт. чӣ гуна ӯ иброз медорад, як бемории кӯчак наметавонад ба ҳамин осонӣ заҳмати чанд вақтаинаи ӯро барбод диҳад. 2 روز پیش از آزمون جمهوریوی من با جراحی یعنی گرفتار شدم، در بیمارخانه بودم، اما من نخواستم که مهنت من برباد رود و نخواستم که یک بیماری کوچک صد راهی برآمد، صد راهی تلاش، صد راهی زحمت های مرا گیرد و تصمیم گرفتم که خود را قوی دل گرفته با آزمون آیم و چه خیلی همینک که نباشد من همان چیز خواندگیم را، چیز درکدگیم را با محیط یعنی نشان هم و من خواستم که به خودم اثبات نمایم که این بیماری کوچک نمیتواند مرا از پا زند و من میتوانم. در برابر فاطمه چندین نفر خوانندگان با حسیات و هیجان زیاد در انتظار نوبت بودند و با درک و فهمیش خود همدیگر را بهوگذاری میکردند و قسم دیگر ادبیاتی از برکرده خود را زیر لب تکرار کرده برای برآمد آمادگی میدیدند. از این برمیآید که میل و رغبت جوانان و نورسان و در مجموع تمام قشر جامعه با کتاب و کتابداری و کتابخوانی بیشتر گردیده سال تا سال شماره اشتراکچیان و هواداران این آزمون افزایش می‌یابد و قوا آزمایی نیز میان داوطلبان دورهای بعدی شدیدتر می‌گردد. طبق نظامنامه آزمون 100 غزل، 70 رباعی و 2 بیتی، اینچنین از دیگر نوع‌های شعری، داستان، قصیده، قطعه و مخمس و مسدس را از بر نمودند. میانه‌داری خویش را با اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌رسانم که برای ما خوانندگان چنین شرایط‌ها را فراهم آوردند تا اینکه ما در آزمون‌ها اشتراک نموده دانش خود را مکمل‌تر نماییم. من طولی 3 سال است که در این آزمون اشتراک می‌نمایم، ولی سال‌های پیشین در نامیناسیون ادبیاتی بچگانه اشتراک نموده بودم. نسبت به سال‌های پیشین آزمون امسال خیلی زیباتر برگزار شد، یعنی خوانندگان با تیاری جدی به این آزمون آمده دانش خود را به اعضای حکمان نشان داده ایستادند.
ҳадафи асосии ташкили чунин озмуни сатҳи баланд аз ҷониби роҳбарияти олии мамлакат агар аз як тараф аз бар кардани осори гузаштагон ва огаҳ кардани насли ҳозира аз гузаштаи пурарзиш бошад, аз тарафи дигар мақсад баланд бардоштани ҳисси китобхонаи сокинон ва ба ин васила дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон ва донишманд мебошад. Бояд зикр кард, ки ҳоло дар мамлакат даври сеюми озмуни мазкур идома дорад ва он то 27 августи соли равон давом мекунад. дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон озмуни ҷумҳуриявии фуруғи супҳидонои китоб аст дар толори донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ ҷараён мегирад. Шароиту имкониятҳои мусоиди ин муассисаи таълимӣ имкон хоҳад дод, ки озмун дар сатҳи баланд ва шаффоф гузаронида шавад. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. инак даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар вилоятҳо оғоз гардид ва дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳ Рудакӣ ғолибони даври ноҳиявӣ ва масъулони озмун ҷамъ омаданд. муовини раиси вилояти Хатлон ва дигар дастандаркорони озмун аз намоишгоҳи китобхонаҳо дидан карда дар толори донишгоҳ бо иштирокчиёни озмун вохӯрӣ намуданд. муовини раиси вилояти Хатлон ва дигар баромадкунандагон аз баргузории озмуни мазкур дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб сухан ронда иброз доштанд, ки хушбахтона сол ба сол шумораи иштирокчиёни озмуни мазкур афзоиш ёфта, дар озмун сокинони сину сол ва касбу кори гуногун иштирок карда истодаанд. ин аз баланд гардидани маърифати сокинон ва рӯ ба китоб овардани онҳо далолат медиҳад. шумораи довталабон аз ноҳияи Темурмалик низ нисбати озмуни соли гузашта 2 баробар зиёд шудааст. дар даври ноҳиявӣ ин фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 34 нафар ғолиб омаданд, ки онҳоро мо ба даври вилоятӣ сафарбар кардем, ки имрӯз озмуни вилоятӣ баргузор мегардад. боварӣ дорем, ки хонандаҳои мо ҷоёи намоёнро сазовор мегарданд. раҳмия сафарзода яке аз хурдтарин иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар минтақаи Кӯлоб мебошад. раҳмия дар даври ноҳиявӣ байни беш аз 300 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияи восеъ аз номинатсияи адабиёти бачагона сазовори ҷойи аввал гардидааст ва ба даври вилоятии озмун тайёрии хуб дидааст. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам, ки барои мо кӯдакону наврасон чунин озмунҳоро ташкил намуд ва ман аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон дар ин озмун тӯли 2 сол аст, ки ширкат меварзам ва донишу маҳорати худро сарқал медиҳам ва ман кӯшиш мекунам, ки дар даври вилоятӣ ва даври ҷумҳуриявӣ рохат гирам. иштирокчиёни озмун дар саҳни бино ва роҳраво бо ҳам суҳбат ва суолу ҷавоб мекунанд, зеро аксари онҳо соли дуюму сеюм дар озмун иштирок намуданд ва бо ҳам ошно шуданд. аксари наврасону ҷавонон аз иштирок дар ин озмун ифтихор мекунанд ва мақсад доранд то даври ниҳоӣ рохат гирифта саводу малакаи худро нишон диҳанд. ман ифтихор мекунам, ки бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон дар ин озмун иштирок мекунам. айни замон ман дар даври сеюми озмуни фуруғи субҳи доноӣ иштирок мекунам ва дар даври рохат ба даври чорум гирифта дар даври чорумам кӯшиш мекунам, ки сазовори ҷойи ифтихорӣ гардам. иттилоъ дода шуд, ки даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар минтақаи Кӯлоб давоми 4 рӯз идома ёфта ғолибон муайян ва ба даври навбатӣ рохат дода мешаванд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилооти Навид. барномаамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома дорад. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.